соли гузашта 2021 кормандони раёсати минтақавии гумрук дар вилояти суғд 13 ҳолати ҷиноиро ошкор карданд, ки аз он 2 ҳолати ҷиноят оид ба интиқоли ғайриқонунӣ ворид намудани маҳсулоти гӯшти пастсифат мебошад. дар ин бора Баҳром Исматуллозода, сардори минтақавии гумрук дар вилояти суғд зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. вай таъқид кард, ки миқдори умумии гӯшти пастсифати воридшуда 19135 килограммро дар бар мегирад. ҳар як мисол воридоти гӯшти мор дар соли 2021 гирем арзиши гумрукӣ 6 миллион 441 ҳазор 412 доллар, миқдоран 2024 тонна. дар соли 2020 гирем ҳамин нишондиҳанда арзиши гумрукӣ 8 миллион 753 ҳазор, миқдоран 3660. тадбирҳое ки мақомоти гумрук қарор қабул карданд, фарқияти арзиш дар соли 2021 2 миллион 311 ҳазор ва миқдоран бошад 1458 тонна коҳиш ёфтаг, яъне як намудаш фақат гӯшти мор. дар самти мубориза бар зидди ҳуқуқвайронкунии гумрукӣ раёсат 1278 ҳолати ҳуқуқвайронкуниҳои гумрукиро ошкор намуд. аз ин 13 ҳолати ҷиноӣ ва 1265 ҳолати ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ мебошад. ин шумора дар ҳамин давраи соли 2020 139 адад кам мебошад. аз ҷумла 2 ҳолати ҷиноӣ барои такроран содир намудани ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, 1 ҳолати ҷиноӣ оиди ғайриқонунӣ ворид намудани 16 адад нақлиёти сабукрав, 1 ҷиноят оид ба ғайриқонунӣ ворид намудани 910 адад телефонҳои мобилӣ, 4 ҷиноят оид ба интиқоли ғайриқонунӣ маводҳои тарфгароӣ, 2 ҷиноят оид ба интиқоли ғайриқонунӣ тангаҳои осори таърихӣ ва фарҳангӣ дошта ба миқдори 54 адад ошкор карда шудааст. мувофиқи супориши роҳбари дастгоҳи ҷумҳурии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оиди гузарондани марҳилаи якуми амалиёти Кӯкнур 2021 аз ҷониби шӯъбаи мубориза бар зидди ҳуқуқвайронкунии гумрукии раёсат дар 3 ҳолат ба миқдори 3205 адад дех ниҳоли растании худрӯи бангдона муайян ошкор ва ба қайд гирифта шуда, нисбати ҳолатҳои мазкур қарори қонунӣ қабул карда шуд. иттилоъ дода шуд, ки дар соли 2021 савдои беруна бо иттиҳоди давлатии мустақил 1 миллиард 657 миллион долларро ташкил дод, ки ба ҳамин давраи соли гузашта 404 миллион доллар ё ин ки 32% зиёд мебошад. гардиши мол ба давлатҳои хориҷӣ дур бошад 65 миллион долларро ташкил медиҳад, ки нисбат ба соли гузашта 104 миллион доллар ё ин ки 47% зиёд аст. воридоти сӯзишвории авиатсионӣ ба маблағи 3,8 миллион доллар, шакар ба маблағи 6,7 миллион доллар, орд ба маблағи 2,7 миллион доллар ва нуриҳои минералӣ ба маблағи 2 миллион доллар кам гардидааст. дар давраи ҳисоботӣ содироти наси пахта ба маблағи 17 миллион доллар, калобаи пахтагӣ ба маблағи 2,7 миллион доллар, меваи хушк ба маблағи 8,8 миллион доллар, маъдан ва консентрат ба маблағи 183 миллион доллар зиёд гардида, содироти семент ба маблағи 5,6 миллион кам ба қайд гирифта шуда. воридот ва содирот дар давраи соли 2021 бо зиёда аз 50 давлат ба қайд гирифта шудааст. асоси содироти мол бо Қазоқистон 56%, Белгия 14%, Ӯзбекистон 10%, Туркия 5%, Россия 4%, Хитой 4% ташкил дод. дар соли гузашта 55 намуд маҳсулот ба Тоҷикистон ворид карда шудааст, ки қисми зиёде аз маҳсулотҳо аз ин давлатҳо ворид шудаанд. воридот бошад дар ҳамин сол аз Қазоқистон 38%, Россия 24%, Хитой 10% ва Ӯзбекистон 9%-ро дар бар мегирад. ҳиссаи воридот ҳам ҷумҳурии халқии Хитой зиёд шуда нисбати соли гузашта. ҳамба вай молу маҳсулотҳое ки аз ҷумҳурии халқии Хитой мебиёд ҳамааш таҳти назорати гумрукӣ қарор дода мешавад, аз муоинаи гумрукӣ гузаронида шуда, баъди пешниҳоди ҳуҷҷатҳое ки солгоҳ стандарт дига ҳуҷҷатҳо ҳаст, мо ба расмияти гумрукӣ дароварда пардохтҳои гумрукиша мо меситонем. инҷа мо гап дар бораи ҷумҳурии Қирғизистон ҳам рафт. агар соли 2021 ба воридот 21,8 миллион доллар бошад, соли 2020 38,5 миллион доллар будагӣ. ҳиссаи воридоти андозбандишавандаҳо мо 127 миллион доллар ба зиёд шудагӣ. яъне ки он муҳтарам сардор мо гуфтанд дар бораи оне ки савол шуд Қирғизистон ҳиссаш нисбати стондани пардохтҳои гумрукӣ чӣ таъсир кард? ягон хеле таъсир накард. мо пардохтҳои гумрукӣ аз ҳисоби воридоте ки аз тарафи дигар мамлакатҳо зиёд шуданд,
дар натиҷаи маъмурикунонии ин молҳо пардохтҳои гумрукӣ сари вақт ситонда ба буҷаи давлат равона карда шуд. صادراتی میوه خشک به دیگر دولت‌ها در سال 2021 به مبلغ 16 میلیون و 206 هزار دلار و به مقدار 43505 تن صادرات شده است. این شماره نسبت به سال 2020 از حساب مبلغ 8 میلیون و 793 هزار دلار و از حساب وزن 24068 تن زیاد است. نشست مطبوعاتی زیاد از یک ساعت دوام کرده روزنامه‌نگاران به سوالهای خود پاسخ گرفتند. گزارش مفتون شکورова و نصیب جان ابویف برای برنامه اطلاعاتی خبر.